Дозем, а? Шапка мара зеб наметавохе. Ассалому алайкум. Ку, ами тей. Шиба шапка хушрӯй ку, акай буд. А? Ё ки безебай? Хоб ку, хоб надорӣ? Салому алайкум. Ай сарат мона. Алайкум ассалом, алайкум ассалом. Бобош ка омадӣ? Яки уже нигаҳ ки бародаро давида давида оместад. Салому алайкум, алайкум ассалом бародаро, алайкум ассалом. Эво алайкум ассалом, эво алайкум ассалом. Субҳ ба хайр. Чё кардӣ, брат? Тенҷ бародарам, иҷода шиштем, чахчах карда. Хубен? Саломатитон хубай? Кай буҷо? Салом алайкум ассалом. Бобош, ты живой? Конечно, живой, конечно. Бобо, дуздӣ мерем? Куҷо дуздӣ бирем, биё. Салому алайкум, сози хубӣ ака? Ва алайкум ассалом, алҳамдулилло бародар. Шумо хубен? Чӣ гапай? Тенҷа иншоалло, имрӯз тенҷа бародаро. Салому алайкум бобо. Бобо шерим сози. Алҳамдулилло, худоро шукр. Шумо хубен? Тенҷен? И хабар вақт ҳастӣ? Эй, оле хоб накардем, ола гиҷо. Чӣ гапай? Тенҷи амонӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом. Бобой бобоҷон, хуш омадӣ. Салому алайкум, сози хубӣ, саломатиёт хубай? Иншоалло дар ҷоҳои. Алайкум ассалом бародар, алайкум ассалом. Алҳамдулилло, худоро шукр, шумо хубин? Ҳамиҷо даем шер бачо, ҳамиҷо даем. Бародаро хат шиштем, инҷо чахчах дорем. А бача 5:30 зангат мезанам, намевардорӣ. Тенҷӣ бошад, тенҷи алҳамдулилло. Дар ком номерам занг задай, кай бовар ки ҳамин конца на концов ҳамин хел занги мезананам, ҳамин хел занги мезананам ки бародаро шумо бифаҳмед. Агар ҳамин бифорад ки ман короткий ҷавобот битам, ҳамин короткий бинависод, ман иншоалло ҷавобот метам. Ба худо беҳад бисёр менависонанд. Акай бобоҷон, чӣ хеле бародарам, саломатӣ хуб, тенҷ? Бародарон намедонам, ҳамин масъалаи ред ҳамин гап зеста намедонам. Як як 200 кас ҳамин чиёра роим кард. Кепка дака ячи зур гуфтаанд. Аҳ, серьёзно? Бо мегӯй кепка бидозем ака. Бо мегӯй кепка бидозем ака. Вай чор бародар чӣ шид? Бародаро оли роиш каагӣ нестанд. Сеташ дар баленса ҳай, вазминай. Ана ҳаму якчо оли роӣ каагӣ нестанд. Суд экспертиза бояд бигзаронанд. Охо бечора пухтай, ӯ бечора ба дараҷаи сӯхтай, ба дараҷаи сӯхтай ки ну хай шумо диден охо чӣ хел сӯхтагиай. Бобои лангари, мо аз шумо як хоҳиш дорем. Апасни ки сумтона фан кардаид? Биё як мара дар ватсапам бинависонен, ман чӣ мекунем? 12 минута голосовоем роӣ накунем бародаро, ним соата не, ҳами бинависонен ки ними масъала да ман иншоалло ки даравда ҷавобтон метавам. Просто голосовой дроз ки роӣ мекунем, ман дига намедонам чӣ кор кунам, чӣ хелиш кунам. Баранқа шумо кӯтоҳ бинависонен, ман даравда ҷавобтон метавам. Ака мега кепка тайсара дига нагидидӣ? Тамом, а бачаам кепка мада бига, ма 10та кепка мегирем, якта чия? Бобош, саломатит хубай? Шинохтем? Алҳамдулилло, худоро шукр. Не, нашинохтам. Балашқара якҷо ши, ҳозир ҳам Балашқа дабдем. Сағира шери нари, да, зинда бошед. Зинда бошед. Ҷомара ба кавлик мегирӣ. Ба чӣ? Ба кавлик мегирӣ, ба чӣ? Ун дидмушу ха нафаҳмидмуш. Тоқӣ монам. Гап нест, бародаро, тоқӣ мемонам. Бигӯед, мегиремш, чӣ хеле ки маъқул бошад. Оле оле чӣ мекунам? Оле по гиза сара налисти метрошам, бародаро, насиб бошад. Стила дига мекунем. Бачаи ча, Аллои меҳрубон баракат. Саломат бошӣ, Юсуф Зафаров, бародарҷон, саломат бошӣ, Алло бараката, зинда бошӣ. Салому алайкум. Алайкум ассалом, Саша. Алайкум салом. Чӣ хел нашинохтӣ рели тикток? Бо ман намедонам ному чӣ нависондагия, ба худо ҳеҷ чӣ намефаҳмам. Ки? Суҳайл Аслидинов нависта. Суҳайл Аслидинов. Идибек кабиқа биёр, насиҳатиш кан. Ай, насиҳати падарша намегира, насиҳати мара якҷо мегира. Бобош, кепкаи ман. Тамом гап. Бобомурод, Бобомурод, а тағай Зуҳуров худати. Шумо хов надорен, шумо чӣ кораен? Ма начальник свежий воздухам. Ховем, ина, ишон томатам, ина хова. Хова. Раҳматиро дидем? Раҳматӣ одами хуб буд. Раҳматӣ одами хуб буда, хор шид. Тағйира даи саҳарӣ ком дузди бирома, дузди биромаде, на якҷо дузди мебироем. Зуҳуров, рав хоб кун. Нодир. Ай, Нодир. О, Нодир. Аллои меҳрубон дар ми саҳаре, субҳи саҳар ҳидоятат кунад. Брат, что говоришь насчет армянский бойц? Чӣ гуфта? Ҳамун ман амро гӯш накардам. Гап зада ки то что ё чӣ бигӯем, тарафа то что тоҷико дар ҳама ҳолат як дута ака коргаранд, мисол, як гапои Равшан Ҷамшид. Равшан. Ман гӯшиш накардам, намедонам, бародарово. Ака, чӣ хеле нафаҳмидам, акай буҷон. Мақсад ҳам шумо омад, ҳам стройка буд, стройка. Я расул навиштаест, Нодирҷон, ба ҳамин гапа ҳафт пустане, 21 пустане. Мо зато чӣ хеле бошем набошем, ҳаме тела мекунем, мегардем. Равшану Ҷамшуд. Субҳ ба хайр, субҳ ба хайр, субҳ ба хайр. Ҳа, бачата, тафтакам душмон накунем, бародаро, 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 душмон накунем. Диди, Нодир, Нодир, диди, айбини боло гап мезани, инҷа бародарое ҳастанд, ки бо дигар гапат мегӯям, бароям қа накар. Мо болельщики хитем, зинда бошӣ, Комил бародар, зинда бошен, зинда бошен, раҳмат, ака. Нодир, Язнаҷонам, таминҷа накар. Хта бадном накӣ, бобош. Не, бародар, алҳамдулилло, мо созем, просто ҳам камкам камкам ҳаргап ҳаргап мегӯям, барои ҳам қа мегӯем, хай, мо ҳам наметонем, ака, хаб кунем, бестем. Ба худо, бародаро, изо мекашем, намепурам ягон гап бугум, хай, слишком баъд мегзаронам. Пас экран я ҳақоратҳое медонам. Пас экран нашо барои я ҳақоратҳое метавонам карда, я ҳақоратҳое карда метавонам, дар жизнишу хеле ҳақорат даги неста. Просто ман мефорам чиста ами бидром дта чақчақ кунам, ами ҳурмат эҳтиром бибурам, бирам ай пай кору борам. Рӯзи душанбе меган реда, на ба худо намедонам бародар, намедонам. Рӯзи душанбе ай, сешанбе ай намедонам. Меганам хеле ва намедонам бародарон. Ани? Лекин аз самом деле гуфтанд. Нами хел гуфтанд. Ами хел гуфтана намедонам ака. Хай худо нигаҳ дорад. Бародаро, ҳами ред бигем барои ҳами худмона ҳаррӯзаш редай. Ҳаррӯзаш. Барои ҳам қадар ҳам бедокументот просто эҳтиёт кунем, тамом. Иншолло ягон ҷои чиш нест. Ҳами кадомед ки бедокументен ку шербачо? На бибуроен, на ҳеч. Иншолло ба хайр, тенҷ, ҳама 100%. Бародар шер навишт. Ком? Расул. Бобои Лангари, хуш ба ҳолат, субҳ ба хайр, пашмо накунед. Хоб, хоб, хоб бошад. Не, бен рост мегӯен, накунем гапҳои лишний нагем ки хайҷа аки медонам сағирои ёшаш ҳастанд, мефурашон кам-кам шӯхӣ кунем, кам-кам гапҳои чиза намебинем ки боиҷа ҳастанд бародарое ки алҳамдулилло иҷозат наметаҳанд, мегӯянд гапи чиз нагӯ, душмон накун. Барои ҳам қадар ана душмон ҳақорат накунем якдигара. Ба душмон ҳақорат ҳеҷ ка обрӯ нагирифта. Ака Лангари зинда боше, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон боше, шер бахш. Зинда боше, ака, ассалому алайкум. Меган редай ростай? Самсама чи Алишер? Ҳамин хел мегам бародаро, но точно намедонам. Вале аг камтар рӯшантар шава, мепурсем, ҳастай ада шинос ҳастай ку мепурсем чӣ меган. Иншолло ба амраи худо видеоро ждат кунед, мегумтон. Агар ки ягон гап ки боша, мегумтон ки бародаро хай эҳтиёт кунед. Ҷамшед дада. Ҷамшед ки Ҷамшед кира душмон дорӣ бародар? Бача бачаалок душмон накохи хеле. Инта душмон нак бародар, аз худо битарс. Алғофилон куллан ту кофир мекунад. Саломат бошӣ. Бобоҷон зинда бошӣ бародар, зинда бошӣ. Шери Алло Лангари уважаем вам. Кем. Зинда бошӣ Умед Давлатов бародар. Алло баракат та шерина. Шумо накун бародаро, таваккалшон ва худо монешон. Шумо кан як медроянд, хеле як исуса чиз мекунанд, бо мебуранд мераванд. Мардак ҳам мардак ки меояд пеш гап мезанад. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ва алайкум салом. Эманаём Аминҷон ТВ, биё, чӣ ба намеоӣ, биё. Тарафҳои панҷ меҳмон мешавад. Тарафи панҷ иншолло чӣ бане? Иншолло ба амраи худо. Ба наздики ватан ракем, худо хоҳад мерем. Иншолло ба амраи худо ҳама ҷош мерем, худо хоҳад иншолло. Не хаём не бародар, ма аҳамият намету, хая ки мешава, баъзан вақт мешава ки мисол ҳақорат мекунанд. Хая ки чӣ гап надорам. Ҳеҷ гап надорам, иншолло ба хайр. Акаҷон патенам, акаҷон акаҷон чӣ? Акаҷон патенам соза чеки фаришивӣ ки ҳеҷ наметавонам. Чӣ намекунӣ? Регистрация база дошта бошад, Ин хеле чӣ намекунӣ? Прописка база дошта. Ман ба худо бародари хелиша намефаҳмам, намедонам. Абача чӣ хел? Прописка база дошта. А так патент абдан меброем? Дар база действительно нест. Мо намедонам. Бобои Лангари, салому алайкум, зинда бошӣ. Ва як савол доданиям. Бачаи оча, як видео сабт кун барои бародарои тоҷики худмон. Одаморо мебиёранд, қатишон коркуни Россия соҳиби нон мекунанд, бо мехезанд ба сараш. Зоир акай, Зоир бародари хеле ҳами хел бисёр ҳай, ҳами хел бисёр ҳай, аки ҳами хелай, ҳами тария бародар мега ҳами дастгириш ки ҳуиште бирава, таваккалаш ба Худои Таоло. Барое ки мо хелеш ҳамиқа бисёре дидем, ҳамиқа бисёре дидем, ки ҳо итариё одам намешаванд. Тариё мо бигӯем ки ислоҳ шаванд, намешаванд. Ё ҳамун ҳолате да ислоҳ мешаванд, ки яъне ки меғалтанд, дар пастӣ мезананд, мешавад, а так не, намешаванд. Ё дигаам хел мераванд. И қонуни табиатай, бале, и қонуни табиатай, бародарҷон. Ё намешаванд, ислоҳ намешаванд. Ҳамин нигаҳ кун ки бародаро, нигаҳ куненда, мо як масъалаи оддиай, мо дур намерем да. Сари дастархон да шиштагиам, олег ман як каса нагуфтам ки ту мара сум бите, ту мара хеле ки як масъалаи оддие ки як гулаке ки ранги фариштаҳай, хушрӯгиш, Алло раҳмату мағфиратш кунад, гузашта шудина. Ҳа, нигаҳ кунед ки 5 рӯзай, 5 рӯз, алҳамдулилло, ки як бародара мо ҳамуҷа мондагием, хайр раҳи ма камтар дурай, гуфтем ҳаму додарака ай морг бигир. Нигаҳ кун ки 5 рӯзай, 5 рӯз времяи хича на кор, на ҳичи дар ҳамуҷа гузарондае, чих истодагиай. Аз паси ҳамин кор борое ки модари ҳаму даже раҳм надора ки биёя ҳамо тифли бегуноша, то есть ай морг бигира. Пас нигаҳ кунем, бародарои азиз, ҳамиқа ки мекунӣ, ҳамиқа хубӣ мекунӣ, ҳамиқа ки чиз мекунӣ, ито душмонат мекунанд, ито гапшона меёванд, гапшона мегананд. Барои ҳамон қадар ёра намешавад. Ёра ба Худо қасам намефаҳмам, ҳамин одами намефаҳмидагӣ намефаҳмам. Представить кун ки 5 рӯз, 5 рӯз шидай намеоянд, намеоянд бигиранд. Хай тортак заказ кун. Як кусоки торт бихӯрем, бирем, чӣ гап неку. Як кусоки торт бихӯрем, мерем. Чӣ бихӯрем? Отала бихӯрам. Боз мегӯм, отала бихӯрам. Так что, бародарои азиз, нигаҳ кунед, мақсад ин масъалаҳо бисёр масъалаҳои, яъне ки масъалаҳои серьёз неананд. Алҳамдулилло ки дар баъзе бародарон наметовад, дар назаршон наметовад. Нигаҳ кунед, бародарои азиз, мегӯиш ки ҷуръати намекунад бирава дар ҳамуҷа ним соат чих беста, ҷуръати намекунад бирава ним соат чих беста. Баъд мебурӯянд, мегӯянд ки ана фалончава, ана беҳмадончава, ана итари хурд, ана ита карден, ана ҳаромхӯр, ана ин хел. Не, биёр по факту, биёр гап за, по факту биёр гап за. Просто медонӣ бародаро, и як намуди пасзания. Хайна ина хитон бестен, ина хитон бестен, нигаҳ кунед да бародарҷоно. Биён мо дур намерем, мо як масъалаи оддие ки инам як бадбахт набуромадай, бо ҳаме гап мӯзадестай да, яъне ки гапҳои пас задестай, чӣ кардестай. Шумо хитон мегӯед, оли ман надидамш, ина шумо хитон мегӯед ки яъне ки ҳам хеле гапҳои чӣ гуфтестай. Нодир кира кофир мегӯй? Нодир Нодир ки савола ҷавобшо нагуфтӣ. Рамшед, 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 Рамшед. Рамшед бародар, ман намедонам ӯ арӯсай куҷо ёфт шидая, куҷо ёфт нашидая, ман намедонам бародарҷон. Нодир намедонам, Нодир язд намекоби. Акай воҷон зангир нестӣ? Мегири хоҳарша? Ҳамин Нодир бисёр душмону ҳақоратҳо киста. Нодир ҳамин бечора пир шидаги, айра чӣ корш мекунӣ? Чӣ гап бобош ба тез бародар. نداره نشمادم. بیا شربینی بخری. نه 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 شربینی نمیخرم نه نه. سلام علیکم بابا چوکاده. و علیکم السلام. رجیستراسیا تا پاتنت گرفتن پاتنت باید یه مدت دید. ای گمش که نمیتونیش ندیره. بابای لنگره در انور شش تاگی. او کی نیست همین؟ که نوش افرومش کنه. معروفه؟ معروف تی معروف؟ بابا زنده باشی، سلامت باشی برادر، سلامت باشی. کارسوز نداره در جایی جو. زهیر سلامت باشی برادر، زنده باشی. سلام علیکم. مکایا چیرا نصیحت کن در مردم тоҷикистон дар бораи сигнали мошин. Ман дар Россия гаштум, мошин қатъи ягон бор сигнала нафаҳмидам. Дар иҷа девона меши. Э оле бародари сигнал чия? Оле масъалаҳои мондагия, масъалаи и сигнал и чизо оле як чизое ҳастанд. Ё ҳичи нестанд бародар. Ё уқа гуноҳе нестанд. Қори ё уқа гуноҳе нестанд. Не маъруф нестам, не ки ҷои алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ҷои ҷилакбозӣ. Фаҳмо бародар, фаҳмо. О, ҳамҷаям. Бобои лангари Худованд умр қадр дароз кунад. Омин. Саломат бошӣ бародар, саломат бошӣ. Ин духтарак мегӯяд ки ман ҳақорат накунем мақсад. Ака сар қашки аз закру барор мегирад. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Бобои худат аз куҷоӣ? Ман аз Тоҷикистонам бародар, аз Тоҷикистон. Айовон буд. Айовон? Оз ёвонӣ буя баргон одам бидурад. Ҳар дами Нодир чӣ дарди зае ки ҳамаи моро дар миҷа кофир гуфтеса, ака ту худат мусулмон. Парвардигор дар ми субҳу саҳар бихезе ки як тарафат қоқ шида бошад ки хеста натонӣ. Парвардигор ака намефурам дуои бадат кунам, не ки мегумад. Парвардигор ам як миёна чик бирава ки дигар хеста натонӣ, занг бизанӣ бугӯй бобои лангарие дар хокҳои под садқа мара як зубор ҳуй кун. Парвардигор тура ҷувони маргат бикушад, ту одам нашуди Нодир. Нодир, ман тра ҳамин мегӯмад, ки Худованд тра ҷивони маргат бикушад. Домлазиё, эмора барлай саб биё, чой бихаред. Э, апа. Бара? Ишку майли ниёш чиян? Иш торта охи. Я қошуқи калоном наовардем. Ина ма. Охи қошуқи майда қатъи ҳиламе. Бародаро, камкам хӯрда мегирем. Нодир касе ҳаст, бугу бародар. Ки мегӯ ки як каса душмон накардам, ки ма як Зинда бошӣ, Ҷамшидҷон. Субҳ бахайр, субҳ бахайр, субҳ бахайр. Субҳ бахайр, Нодир. Лангари, салом аз Бохтар. Ва алайкум ассалом, Акмалҷон бародар, ва алайкум салом. Нодир, саломат бошӣ, саломат бошӣ. Нодир, ман дуо мекунам, ки Парвардигор тура ҷивони маргат бикушад, бадбахт. Касофат одам нашидидам. Шербаринҷи бе маска, бе ягон чиз, шербаринҷи холи маска паска. Отала нестай, отала. Маска паска намуд. Не, надор, сметан паска. Э. Отала нестай, отала. Отала. Ура маска ки шакар хӯрд медод. Э? Э, отала нестай, отала. Я мегӯй дар аморат Бухорое ки бихез охи кал. Ҳай бобоҷон. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Лангари сози, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Бобош, дар савол ҷавоб теки чёрный список мекунем та. Чӣ саволам додӣ? Ва алайкум ассалом, бародарое ки нав омаден, хуш омаден, нури дида тоҷи сар, алайкум ассалом. Бобои Лангари, шумо зодаи куҷоен? Зодаи Тоҷикистон. Бародаро, ман дар эфиро наметавонам гуфта. Дар эфиро вақте ки мегӯем ман фалон ҷоем, ман беҳмадон ҷоем, инҷа бародаро бисёрш баъд мегӯянд қавмпарастӣ мекунӣ. Не, ман алҳамдулилло тоҷикам. Алҳамдулилло ман тоҷикам, ман тоҷикистонам. Саломи гарми ҷӯшон аз Масчоҳ. Ва алайкум ассалом, алайкум ассалом. Шербачаи Масчоҳ, алайкум ассалом. Бобои Лангари, садсола шавӣ. Саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошӣ. Як чойам рез бизанам. Э, мардаки хуб. Ҳадди занагиам хеле. Зинда бошӣ, шери Алло, дар урат баракат. Саломат бошӣ, Садриддин, саломат бошӣ. Нури дида тоҷи сар, ай боло гузаре. Кира? Чӣ ба азоб кашида? Бисёр беҳоле азоби Москваро кашида. А, иншолло ба хайр. Оҳ, Нодир, бахшиш пурсидӣ. Бес бестен, бестен. Ту чӣ ба гапи бахшиша намефаҳмӣ? Ҳақората ба худат. Нодир, бача тата худо хита бикушо охе. Нуқта бисёр гапҳои безеб гуфтӣ. Ам бачаак я таки ширинак та худо хита бикуша. Ту бисёр душмоно кардӣ. Душмон нака, бародар. Ман мегӯм, душмон нака. Ту мара ноҳақ мегӯӣ. Ту чӣ ноҳақӣ мара дидай? Хоб, исбот ку, бародар. Биё исбот ку. Бобош, ма релам дар Тикток будам, агар шунохтӣ бошӣ, бекорам, ягон кор биё. Хоб, насиб, иншолло. Саволи кида ҷавоб диҳам? Ку савол дагия? Охай бихонаш, охи бугум. Мақсад барои регистрация буда, чанд вақт дорам барои патент гирифтан? Регистрация нав омагӣ бошед? 3 моҳ бояд бошад. Барои патент получа кардан то як моҳ вақт дорӣ, ки биспори патента бигирӣ. То як моҳра вақт дорӣ, бародарҷон, ки патента биспорӣ. Биспорӣ бигирӣ. Ҳо, як моҳ ки гузашт, баъд рафтӣ через штраф. Через штраф мекунанд 10 000, 10 000. Баъд через штраф мешавад 10 000. Э, бародарон, аҳамият натен. Чӣ ба ака безеб одамо мурдахир биган? Ҳамла бугу мурдахир калон шуда. Чӣ мега? Чӣ ба ки шумо мурдахир? Хай, ака бародар, намедонам. Меган, мон чӣ кор кунем? Барои як каса дастгирӣ кардан, як каса хизмат кардан чанд қа кун дар корай. Ман гуфтестам ку, бародаро, 5 рӯз шид, 5 рӯз, 5 рӯз шида дар даҳани морган ина бародар дар бармай дар миҷа модари родной и худаш намеоя, модари родной и худаш, фаҳмидеста, бародар, модари родной и худаш намеоя, ки фарзандша ай морг бигира. Барои и гапҳоро гуфтан бояд мардак мардак шававу биёян, ин хеле ай пеш бигӯя, ки гӯш кӯ, бобои лангаре, намхели намхели гап ча. Ну, на ин ки дар ай пас гуфтан ё ки комментарияда нависондан, и ай рӯи мардакӣ нест. Ҳова 647 кор мекуна, ҳова. Реал Мадрид. Ай пас пучу, конечно, ғайбата, бале, конечно. Э, ту як шайтони. Хай, Саид, шайтонам. Нигаҳ ка, Саид бародар, Саид Саидов, нигаҳ ка, ман як гапат мегум да, Саид Саидов бародар, нигаҳ кун. Ҳамин тумада интересно нести, валлоҳи қасам ку, ҳамин тумада вообще дар кор нести. Ҳамоед ки ақурат мекунем ку, Аллоҳ шоҳида, мада вообще дар кор нестин, вообще. Но ман як чи шумода дар корам, ки ҳаминҷа медроен, менависонем. Значит, ягон ман намедонам, ман одаме ки дар корам набоша, Аллоҳ шоҳида, тамошош намекунам, мебро мерам, время ма тратить намекунам. Яъне ту дар минҷа шиштай неми, намедонам, патпати маро гӯш карда шишта дар минҷа душмон карда, значит, ягон бахилӣ дорӣ, ягон чӣ дорӣ, намедонам, ака. Саломат бошед. Лангари. بعد سلیقه. Алейкум ассалом, алейкум салом. Душмон кардам гречка и ҷамъ як якта дутаям хеле сак. Иншолло, иншолло, бародар, иншалло. Гӯш мегӯиш, аҳамиятш натиҳ, мо гӯш нестем. Александра, рост мегӯӣ, чӣ кориш кунем дигар? Салому алайкум, бародар, ман Аминҷон Маъюбам, як навор мекунам, маро ватан омадед. Насиб, иншолло, бародар, насиб, иншолло. Ҳамунтарим марағора Решакин кун, решакан кун. Вот, во Зюрашоҳ бародар, уво фақат ҳамин комментария менависонанд, тамом. Во ба худо даже ҳамин баъзеш душмон ҳақорат мекунанд ку, баъзе душмон ҳақорат мекунанд, ба худо ман зангшон мезанам на телеграма да, ман бисёр дар телеграма чишон мекунам. Мембран ай бахшиш пурсира, ака бибахшмон, ака бибахшмон. Ай бахшиш пурсира мембран, ба худо қасам. Намедонам чӣ ба мегум, охе мардаку, хай душмон карди охир ку, мега як киши нафаҳмидем. Ара онқа ки хай мешавай хеле. Вазъият нест барои савол шуд, чӣ ҷавоб шуд. Лангаре дар бораи ред гап зад. Оли як саҳар шава, як уточнить кунем, як бипурсам бародар, иншолло ба ҳам райхно, баъд гап мезанам, мегӯм. Барои ки ҳозир ягон маълумот надорам. Омаги рости гап гуфтагӣ мана онқа боварӣ надорам. Як мепурсам, хушро мепурсам, иншолло ба ҳам райхно, баъд мерасонамтон бародаро. Хай бинависонани, чӣ гап надорам. Саломат боша Александр бародар, худо нигаҳбонат боша. Саид Саидов, Саид Саидов нақши чӣ нагуфт. Саид Саидов, ӯ аз нат қати ман ҳар дута сувор мешавам. Ҳар дута. Барои нар қати дух дар курае ки биёй во бихӯрӣ. Фаҳмидӣ, Саид Саидов? Як кор саг саг саг. Саломат бошем бародар, саломат бошем. Абдулло Назаров барои ЭВРП ЭВНЖ оди вазъият вазмине ягон кас гирифта наметавонад. Он кас рӯён кард. Оз масъалаи РВП вид на жительство камтар чия бародаро? Камтар вазминай. Лангаре зинда бошӣ, саломат бошӣ, худованд нигаҳбонат боша. Аввал саломат бошем. Тавба. Саид, Саид ба номи Парвардигор ку мардак ворида, ман як гап мегум да бародар, нигаҳ куда. Айрӯ ту дони худо да, ҳа? Ами худат ба худат бигӯ ки ман мардакам ё ки мардак нестам. Худат худта савол бите, мара не, худ худта. Нигаҳ кун ки ҳаминҷо ҳамин бародаро нависондестанд. Субҳоналлоҳ, ба худо қасам, ман ба ҷои ту бошам мебро мерам. Ба худо да бародар, барое ки қуввати мардакӣ надорам, якамаш занг бизанам. Нем хеле ита бигӯй ки ман что надорам қуввати ки занг бизанам. Надорам, қуввата надорем. На номус дорӣ, намедонам. Мардак дорӣ да, хафа нашада брат, ман душмонат намекунам, ҳеч намегӯм, просто медонӣ чӣ хеле. Ба худо мардак бошӣ меброи мерай. Саломат бошӣ, саломат бошем бародарон. Мирзоватан саломат бошӣ бародар. Акай бош. Лангари брат, я чӣ пурсам та? Хоб гап нест бародар, майли. Салому алейкум бобои Лангари. Алейкум ассалом, салому алейкум. Саид Саидов. Аммо арӯси гумшудагӣ чӣ? Арӯси гумшудагӣ Омад ку охи, ёфт шуд ку? Амири шума бовар ки мебурам айраш кунира. Ёфт шуд ку охи ё? Чи? Дар куҷо буда? Намедонам куҷое рафта. Астағфирулло, сағиро, сағиро напурсен мара. Това. Нодир бо як ҷое биромадӣ? Саид Саидов, айда бадбахт биёин инта кор ки ора нигаҳ ки садами саҳар қати уже мардам кор да дидим на ора мардама нигаҳ ки мардам кор кисанда дидим ора. Саид Саидов, Саид алейкум ассалом. Нодир, ман хондаистам, ман хондаистам, ҳамин тра дидаистам, изо кашидаистам. Холиқов теи? Холиқов ҳамҷа якдаташ душмон кеса як дошон кун, як дошон бите. Сози хубӣ? Бобои лангарио лаббай. Бобош Нодира қати Саид бачаҳои нос хонаобод. Чо кардем инҷа шиштем бародаро қати майда майда. Разум саломат бошӣ бародар. Холиқов бачаи зурай бародаро. Саид Саидов чи? Баъд дидӣ ин Саид Саидов одам нест. Холиқов ку гап зад куҷо даӣ? Не, не, не. Алло. Холиқов бидро ҳамун силкада бидро ҳам дурум биё. Лангари алло, ҳо лабай лабай. Бобой Лангари лабай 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 лабай. Намехонӣ Лангари брат, хон илтимос, навиштестам намехонӣ. Чой хӯрдестам, успеть накестам. Додар, ман ҳайронам, чӣ ба мардум як хелаш хизмат карда наметавона, бо намемона ки шербачаҳои хизмат. Ӯво барои медонӣ, ӯво ё бахиланд, бахил. Ё мефурашон ки нами тоҷик, тоҷик азоб бикашад, тоҷик яъне ки фақат мушкилӣ дошта бошад, дар бари тоҷик ҳеҷ кас набошад. Ё хеле инсоноанд. Ё хеле инсонанд. Ин инсонҳо медонӣ кай мефаҳманд? Ин инсонҳо ҳамун замоне мефаҳманд ки, ҳамун замоне мефаҳманд ки когда ягон проблема болошон меояд. Ҳамун замон мефаҳманд, а так хеле намефаҳманд. Ин хеле ягон майда намефаҳманд. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр бародар. Худат хубӣ? Тинҷи бобои Лангари, салому алайкум. Алайкум ассалом, алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом. Э Нодир. Нодир. Биё ҳамин айрӯ тадони худода. Биё ҳамин чор нит кунем бирра та паданалат то одам набудаста. Тра ҳамин қадр душмонат ки ҳестанд, ту намефаҳмӣ. Ту хуб беномус будай ба худо. Ба худо просто беномус будай. Дар ҳаёт ман хеле мардака беномусиша хелиша навдидам. Дарам қабра гумша фаата беномуси бад будай. Беҳад беномус будай. Салому алайкум бобои, бобои шутои. Алайкум ассалом. Саломат бошед, саломат бошед бародарам. Эй бобо ҷон, монаш бирава гум шуд. Ба худо қасам ман изо мекашам, ҳамун қадр шумо нафрат дорем ку. И то ҳам тада нависондест. Ба худо и айсоби беномусия. Иззатулло, алайкум ассалом бародарҷон. Алайкум ассалом. Салом аз шербачаҳои Ховалинг. Алайкум ассалом. Зинда бошӣ бародарам. Бобои Лангари, салому алайкум аз шаҳри Красноярск. Алайкум ассалом Абдуллоев. Алайкум ассалом. Бачаи тоҷика, бачаи тоҷика калаша гирифтанд. Шерзод кӣ гирифтай? Дар куҷо гирифтай? Кай гирифтай? Чӣ хеле гирифтай? Дар ватсапи ма партош. Ватсапам ҳаста, ватсапи ма да. Бобои Лангари ҳамун чор нафара чӣ шуд? Чор нафара бародаро, хай якташ гузашта шидаги ай медонем, се та дигаш дар Баленса ҳаст. Бобои Лангари дӯсти ман, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарам сузур. Зури чӣ ҳол дорӣ? Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Али Али баба, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр бародар, худат хубӣ тинҷӣ? Дар ватсапам парто Шерзод бародар. Ватсапи ма 965 188 647. Ва алайкум ассалом. Сулаймон, алҳамдулиллоҳ, бародар, шумо хубен? Ай куҷо боша? Аиша, алайкум ассалом. Худованд соз бошем, тен бошем, бародаро. Худованд соз бошем. Бародаро, Худованд ҳамата нигаҳбон боша, дар амони Аллоҳ бошен. Худованд файзу бараката дар хонадонтон бирезона. Бародаро, алҳамдулиллоҳ, ки ҳама вақт мегӯм, ҳама вақт мегӯм, ҳамун мардак, ҳамун мардакие ки биёя рӯпаро қатима гап зана. А дигарш ҳама шағол мегӯм, то что душмон мекунанд, гапи чӣ мезананд. 965 188 647 Шерзод, 965 188 647. Гирифтӣ? Хоб, бародарои азиз, Худованд ҳамата нигаҳбон бошад, дар амони Аллоҳ бошен. Иншоалло, ки ҳоле як камтар коро вазминтара кардам, ин корро камтар сабак кунем, худо хоҳад, дига кӯшиш мекунем, ки тез тез эфир бидроем, ана чақчақ кунем. Худо нигаҳбонтон боша, дар амони Аллоҳ бошем, бародаро. Ҳамон мегӯм, ки бародаро, ҳамин дар ҳаёт мардак бояд мардак шава. Аллоҳ шоҳида, бародаро, дастгири якдигар бошен, якдигарро ҳурмат кунен, эҳтиром кунен. Ай одам бар нагашт, аз Худованд ҳатман бармегарда, бародаро, ҳатмани дар ҳатман аз Худованд бармегарда, барое ки ин ваъдаи Парвардигорае. Барои ҳамқа, бародарои азиз, ҳар як сагу пишика аҳамият натен, шағолаш бисёр ҳай. Барои ҳамқа ман любое время мегӯм, ку ягонтат гап дорӣ, биен, мардак бори, ай пеш ина сари устол ина як пиёла чой мегирӣ, ҷошда маслиҳат мекунӣ, чақчақ мекунӣ, гапта паси экран мебурой, мерай. Ну на ин ки дар рӯи экран, и уже не по-человечески мешавам. Барои ҳамқа, бародаро, комита успеть кардам, хондам, хондам, комита нахондам, узри зиёд, бахшиши зиёд. Хай, шумоани бисёрем, бародаро. Ана худо хоҳад, иншоалло, ки ҳамиҷо даем. Дар амони Аллоҳ бошен, Худованд ҳамата нигаҳбон боша. О, ман Москва даем. О, не, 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 бародар, ҳамаш Илҳом, бародар, ҳамаш гапа, ягон чиз намешава. Ира мо ҳами худмон паника мекунем. Не, не, ҳамаш гапай, бародар, бепарво, ҳамаш гапай. Хоб, бародаро, Худо нигаҳбонтон бошад, дар амони Аллоҳ бошем. Чӣ бишнасам? Алло.